ассалому алайкум дӯстони азиз. созе нағзани саломатиҳо хуба ина распродажа бисёриҳо распродажаи ипека интизор буданд. марама духтаро ина ипекои фасоне ки пеш 600 сум буд, баъд акция шида арзонтар шид. ҳозир боз ҳам арзон шидагиай духтаро 350 сомон. И глоша бинен охи и сангоша бинен бо чухе хушрӯ задагиай беҳад фасонай. марамат кассе ипек гирифтанӣ боша метавонен дархост кунен дар авакак доставкатон мекунем. духтаро илтимос сурат напурсен ин наворда чизе ҳастай. инама шумо якта ба якта пешниҳод кардаистам кадомеш маъқул мешава аз рӯи ҳамин навор скриншот кунен партоен дар рав доставщик бурда шумода мерасонад. доставка дорем. нигоҳ кунен чихе гулои хушрӯ иҷода бисёри гулош гулои эксклюзиван. ҳозир боша акция дафтидагиан духтаро ин нарх ягон ҷода набуд. марамат 350 сомон. инамхе сангчои фасонкати диден ишаишда хушрӯай ишаишда хушрӯай духтаро нигоҳ кунен чӣ гуле дар корайтона чӣ ранге дар корайтона метавонед аз рӯи ҳамин навор скриншот карда партоен доставщик бурда шумода расона. ина сиёша диден чихе хушрӯай санги кабуд задагиай аҷоиб зеб метия. ана баъд бо гул ипекам ҳастай. ина гулоша бинен гулои коричневи дигар ранг дора. хулас хушрӯ мулоимак фасон. И глянцеви ипек нестай духтаро. И ипекои фасоне ки буд ку гуфтаистам ку 600 сума буданд баъд бо арзонтар шидан ҳамун ипекоян. ҳозир бошад 350 сомон шудагиай. ина диден ранга чихе ранги хушрӯай. иш боша бо гули нав гули фасон духтаро ҳамаш гулои фасонанд. ина марамат кадомеш маъқул мешава интихоб кунен духтаро. доставщики мо занакай ина марамат мебара мерасонатона. хоҳарои азиз бо дили пур интихоб кунен бурда дастонда метия баъд пулшаи дастон мегира. ина гула бинен ранга бинен охи чихе хушрӯай. мана диден чихе ранги фасонай. ана и гулам ҳастай. и гулам бисёриҳо пурсида буданд ана ира хушрӯ харидан духтаро амқа ранги фасонай исаус киртадам хушрӯ мебиёя. як моҳ пас аллакай сезони анамин ваё мешава. ҳозир ки арзон шудагиай аз фурсат истифода бурда харидорӣ кунен. ёра ҳам идда мепӯшен духтаро ҳам тӯю ҳама ҷода мешава пӯшида беҳад хушрӯай. ипек беҳтарин материалай дар нами и соли омадагӣ. хулас нигоҳ кунен охе и гулаш бо гули нав. азёзи инаи цветчам ҳаст. инам цветам фиолетови хеле сиреневи айда. анаи фиолетови тёмнитаршай ҳаст инчунин аз анаи ранг. инаи рангша бобинен духтаро савсчара чихе фасон. хулас ҳамаш новинка бовар кунен. иша ижда хушрӯай иша ижда хушрӯай. ҳамаш акция кати бо нархҳои беҳтарин пешниҳод шудаистай. успед кунен нами скриншот кунен рақамҳои вай ҳастай барои доставка дар рӯи экран нависен рақамҳои ватсапда партоен рақамотона рақамҳои телефонтонаву сурати интихоб кардагитона игла бинен. вай сиёҳша бинен духтаро чихе хушрӯ партоен дар авакак доставщик бурда шумода расона. боқӣ саломат бошен. хайр дӯстони азиз.